салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Life TJ. ҳатман обуна шуда дар видео лайк монед. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем боз як муҳоҷири тоҷик ваҳшиёна кушта шуд. муҳаммад тағоев дар саҳифаи фейсбуки худ акси даҳшатангезеро гузошт ки тамоми истифодабарандагони интернетро ба риғат овард. ин акс як муҳоҷири тоҷик мурда хобидааст ва баръало дида мешавад ки ӯро бо тавре ваҳшиёна ба қатл расонида ба мақъадаш чӯб халондаанд. бо дидани ин акс муҳоҷирони зиёд ба ғазаб омада шаҳр ва андешаҳои худро баён карданд. яке аз муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба исми Сафарбек мегӯяд шахсияти ин муҳоҷири ба тавари даҳшатангез кушташуда ҳанӯз муайян карда нашудааст, вале ба назар ҷавони тахминан 20-22 сола менамояд. ҷасади марҳумро кормандони пулис бо морг интиқол доданд. ба гуфти Сафарбек, ин амали дастӣ то сарҳои рӯз буда ҷиноят тахминан соатҳои 12 шаб гузашта дар шаҳри Либерси вилояти Москав сурат гирифтааст. ба қавли Ардашери Бобакон, муҳоҷирони тоҷик ҳуқуқҳои худро намедонанд ва аз ҳамин сабаб касе ба кадом роҳу воситае ки хоҳад онҳоро азият медиҳад. ҳоло ки фасли сармо фаро расидааст, дар кӯчаҳои хатарноки шаҳри Москав бояд ҳар як тоҷик эҳтиёткор бошад. ин то сарҳои рӯз моро як дақиқа метавонанд шикор карда азоб диҳанд ва ба марг расонанд. касе моро ҳимоя намекунад. мутаассифона қариб ҳар рӯз аз гӯшаву канорҳои гуногуни Русия чунин хабарҳои нохуш ба гӯш мерасад. имрӯз мешунавӣ ки як гурӯҳ муҳоҷирони тоҷик кушта шуданд. рӯзи дигар муҳоҷирони тоҷик маъюб мешаванд. рӯзи севум муҳоҷире аз ошиёнаи баланд афтида ҷон ба ҷонофарин месупорад ё ба маҳбас меафтад. муҳоҷирони тоҷикро мезананд, мекушанд, бо ҳар баҳона ба пушти панҷара мешинонанд ва ё депорт мекунанд. ин ҳол то ба кай идома меёфта бошад? ин буд хабари имрӯза. ҳатман дар видео лайк монда фикрҳои худро дар комментария нависед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.